صبح ابتدای باز یک روز نو است. صبح فرصت است بهر پدیدایی رویدادهای خوب و نجیب. صبح لحظه است بهر سرجم گردیدن اهل خانواده سر یک دسترخوان و صبح دقیقه های است روبرو گردیدن ما با تمام تماشابینان برنامه صبحگاهی صفای سحر. بله بینندگان عزیز، هر یک صبح آغاز نو، ابتدای نو و امید نو را دارد. ثروتمندترین شخص دنیا ایلون ماسک میگوید که هر صبح شما دو راه دارید، یا با خوابها به عالم خواب برمیگردید یا اینکه در عالم واقعی از پی آرزوهای خود میشوید. پس این لحظه ما خواب را یک سو میگذاریم و به دنیای آرزوها در این صبح پرصفا رهسپار میشویم. بیننده عزیز، این لحظه با هم یک سرود دلنواز را میشنویم و بازم طبع خویش را بالیده میگردانیم و آمادگی میبینیم بهر تماشای دیگر بخش و سوژه های برنامه صبحگاهی صفای سحر. هنگامی که صبح می‌دمد و تمام بینندگان نزد اکران‌های خود می‌شینند و برنامه صبحگاهی صفای سحر را تماشا می‌کنند، یقیناً می‌دانیم که همه آنها قهوه را نوش جان می‌کنند و اگر قهوه با یگان شیرینی باشد، پس این خود تماماً چیزی دیگر است.
бале аллакай бинандагони мо эҳсос намуданд ки дар пеш моро бахши субҳона интизор мебошад. бале бинандагони азиз, Умар инҷо дуруст қайд карданд ва катбонувоне ки дар субҳ тайёр намудани субҳонаҳоро бар уҳда доред, ин лаҳза дафтару қаламҳои худро бигиреду назди экранҳо нишинед ва бахши субҳонаро тамошо намоед. субҳи якояки шумо ба хайру шодӣ бошад, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Бахши навбатии субҳона аст манзури шумо ва ин лаҳза мо баҳратон тарзи омода кардани ин навъи хӯрданиро, ки дар муддати якчанд дақиқа омода мегардад, нишон медиҳем. сараввал якчанд то чапотии тайёрро гирифта онҳоро бо чунин тарз тоб медиҳем. баъдан ҳар кадоме аз онҳоро ба монанди угро мебурем. се то тухмро даруни зарф шикаста ба он каме шир ва намакро ҳамроҳ карда ҳамаро лат мезанем. тухмро бо буридаҳо якҷо карда онро даруни тоба мегирем. дуто ҳасиб ва помидорро чоркунҷа реза карда рӯи хӯрданӣ мерезем. барои боз ҳам болаззат гардидан рӯяш панирро аз тарошак мегузаронем. пас аз якчанд дақиқаи рӯи тобаро пӯшонидан хӯрдани мо ба пуррагӣ омода мегардад. бинандагони азиз, шумо низ метавонед дар муддати якчанд дақиқа аз рӯи чунин дастурамал субҳонаи хешро бе ягон мушкилӣ омода кунед. бахши субҳона буд манзури шумо дар идомаи барномаи субҳгоҳи сафои саҳар. хуб бинандагони азиз, чуноне ба назар мерасад дар олами имрӯзаи мо рӯз ба рӯз шумораи технологияҳои навин беҳад зиёд мегарданд. масалан дар фурсати наздиктарин олимон ва муҳаққиқони амрикоӣ як гурӯҳ асбобҳо ва лавозимотеро истеҳсол намуданд, ки дар баробари истифодаи нерӯи офтоб ва бод барои истеҳсол намудани энергияи сабз, инчунин дар ҳолати шаб шудан ё ин ки ором гардидани бод метавонад худ ба худ энергияи муваққатан истеҳсол намояд, ки энергияи вай то як ҳафта метавонад ки тамоми шаҳрҳои амрикоро бо қувваи барқ таъмин намояд. хуб бинандагони азиз, албатта мо дар тааҷҷуб меафтем ҳангоме ки мебинем ки дар олами техника ҳазорҳо таҷҳизотҳои нав рӯи кор мебароянд ва мақсад аз рӯи кор баровардани ҳазорҳо техникаву технологияҳои навин ин осон кардани кори мо инсонҳо ба шумор меравад. бинандаи азиз, айни замон моро дар пеш бахши технологияҳои навин интизор аст. бо ҳам мебинем. салом тамошобинони азиз,
Инак бахши технологияи навин аз пешниҳоди шумо. Агар мехоҳед ки аз навгониҳои ҷадиди технологияҳои навин огаҳ бошед, пас бо мо буданро фаромӯш накунед. Солҳои охир олимон бо ихтироу навовариҳои худ ҳамаро дар ҳайрат гузоштанд, махсусан аз таҷҳизотҳои лозимаи рӯзгор то ба роботҳои ба инсон монанд. Ва ихтирои ҷадиде ки айни ҳол оиди он маълумот медиҳем, ҳайратовар ва ҷолиб аст. роботи Pepper метавон гуфт ки ин дар ҷаҳони роботехника навгонӣ нест, балки ихтироотест ки ҳоло тақрибан 2 сол боз ширкатҳои ҷаҳон онро истифода мебаранд. аз байни ҳазорон роботҳо Pepper роботи маъмултарин ва муошираткунанда аст. он махсус барои муошират бо одамон ва хушҳол кардани онҳо сохта шудааст. робот дорои 2 камера ва сенсорҳои масофа мебошад, ки бо ёрии онҳо робот одамро мефаҳмад ва бо ӯ муошират мекунад. Pepper бо 15 забон ҳарф мезанад ва дар як вақт метавонад ба осонӣ суҳбатро гарму самимӣ идома диҳад ва аз имову ишораҳо фаъолона истифода барад. он барои ҳаракат кардан чархҳоро истифода мебарад ва дар синаи худ барои ворид кардани маълумот дисплеи қулай дорад. ин робот нутқи инсонро мефаҳмад. хотираи он тақрибан 4500 калимаро дар бар мегирад. баландии он 120 сантиметр аст. бисёр ширкатҳо ин роботро барои он мехаранд ки то ки вай вазифаи администраторро иҷро карда тавонад, одамонро пешвоз гирад ва ба саволҳои онҳо ҷавоб диҳад. ва бояд бигӯям ки Pepper ин корро хеле хуб анҷом медиҳад. чунин ба назар мерасад ки бархе одамон бо вуҷуди алоқаи зиёд доштан ба гурбаҳо инчунин ҳасосият нисбати онҳо доранд ва ин боис мешавад ки онҳоро аз доштани гурба боз дорад. аммо шумо тамоман роҳ афтода нашавед, чунки таҳиягарон гурбаи бионикии Марскатро ба шумо пешниҳод мекунанд, ки шуморо аз доштани ҳасосият нисбати онҳо пешгирӣ мекунад. Марскат як роботи доно бо зеҳни сунъӣ мебошад. вай метавонад танбал, шармгин, хушмуомила шуда табъи худро тағйир диҳад. Марскат мисли як гурбаи воқеӣ рафтор мекунад. баъзан вай ба суханҳо ё амалҳои мо вокуниш нишон медиҳад ва баъзан танҳо онҳоро нодида мегирад. ин робот ҳам барои кӯдакон ва ҳам барои калонсолон туҳфаи олӣ хоҳад буд. ин махсусан барои онҳое ки ба гурбаҳо ҳасосият доранд муфид хоҳад буд. дар ниҳоят шумо метавонед бо Марскат бидуни тарс аз саломатии худ бозӣ кунед ва вақт гузаронед. он аз резини нарм ва пластикӣ сохта шудааст. барои идора кардан, тағйир додани танзимот ва фармонҳо мо метавонем замимаи смартфонро истифода барем. барои муошират бо ӯ ба шумо Bluetooth лозим аст ва барои пайваст кардани гурба ба компютери худ ба шумо Wi-Fi лозим аст. дар вақти боқимонда робот комилан мустақил аст ва ба мо лозим нест ки дар бораи суръат ё ҳамоҳангсозии интернет фикр кунем. тамошобинони азиз, ин буд маълумотҳое ки тӯли ин муддат пешниҳоди шумо намудем. бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар идома дорад. бо барномаи мо бимонед. субҳатон ба хайр бинандагони азиз. дар бахши навбатии ҳаёти ҷонварон дар бораи як паррандаи хеле ҳам ҷолиб бароятон маълумот медиҳем. ин парранда аз дигар паррандагон хеле фарқ мекунад ва ин парранда бум мебошад. бум паррандаи даранда буда зиёда аз 200 намуди онҳо дар олам мавҷуд аст. бумҳо дар саросари ҷаҳон паҳн шудаанд. онҳо дар кӯҳҳо, ҷангалҳо, даштҳо, дар соҳилҳои барф ва ҳатто дар шимоли дур зиндагӣ мекунанд. аксари онҳо шабона фаъоланд ва дар торикӣ шикор мекунанд. бумҳо мисли аксари паррандагон нестанд. аз рӯи намуди хоси ин парранда намояндагони гурӯҳҳои дигари паррандагонро метавон фарқ кард. аҷоибиаш дар он аст ки бумҳо метавонанд сари худро дар ҳарорати 270 градус гардонанд. ин ба онҳо имконпазир аст. аҷиб ҳамин тавр не? бумҳо аз дигар паррандагон бо мавҷудияти чеҳра фарқ мекунанд. чашмони калони мудаввари бумҳо дар пеш ҷойгиранд, на мисли дигар паррандагон дар поён. олимон исбот кардаанд ки намояндагони тартиби бумҳо рангҳоро фарқ намекунанд ва ҷаҳонро бо ранги сиёҳсафед мебинанд.
бачаҳо, оё шумо медонед хӯроки бумҳо чист? Ба хӯроки онҳо асосан маҳсулоти чорво дохил мешавад. Ин даррандаҳо муддати тӯлонӣ беоб зиндагӣ карда метавонанд, зеро онҳо бо ғизои худ мувозинати обро нигоҳ медоранд. Ҳатто баъзе бумҳои калон метавонанд харгӯшҳо, рӯбоҳо ва паррандагони хурдро шикор кунанд. Аслан паррандагон ҳашаротҳоро сайд мекунанд. бачаҳо, оё шумо бумҳоро аз наздик дидаед? Мехоҳед фаҳмед бумҳо чанд сол умр мебинанд? Бумҳои ваҳшӣ метавонанд аз 5 то 50 сол зиндагӣ кунанд. Албатта сину сол аз шумораи душманон, шароити обу ҳаво ва андозаи захираи ғизо вобаста аст. ин буд маълумот оид ба яке аз паррандаи аҷоиб бум. умедворам ки шумо бисёр чизҳоро оиди ин парранда фаҳмидед. умар, агар ба ту пешниҳод шавад ки ягон расмро тасвир кун, хуб барои ту аз тахайюлоти худат истифода кардан осон аст ва ё аз рӯи як ҷуз кашидани расмҳо осонтар аст? барои ман аслан бештар аз асарҳои муҳаққиқон ва рассомони барҷастаи дунё, яъне аксбардорӣ намудан бисёр ҳам хуб мебошад ва инчунин яке аз рангҳои бисёр ҳам писандидаи ман ин ранги кабуд мебошад ки тибқи назарсанҷии равоншиносон ранги кабуд инсонро ором мегардонад ва аз ин сабаб аст ки бештари мардум лаби баҳр рафта нишаста ба мавҷҳои кабуд нигоҳ кардан дар муддати дуру дарозро бисёр ҳам дӯст медоранд. хуб бинандагони азиз, инҷо мо ба Умар як савол пешниҳод намудем ва ӯ тавонист ки ба ду савол аллакай ҷавоб гардонад. яъне ӯ аз рӯи асарҳои рассомони машҳури дунё, яъне тасвир кардани расмҳоро дӯст медоштааст ва инчунин ранги дӯстдоштааш ранги кабуд аст ки дар бисёри расмҳо фикр мекунам ки ранги кабудро истифода мебаред. бале бале. хуб бинандагони азиз, агар шумо низ дӯстдори дунёи хуби рассомӣ ҳастед, айни замон бахши мӯъҷизаи рангҳоро тамошо намоед.
ҳаёт ҳамеша дар ҳаракат ва рушди доимист. аз ин рӯ ҳар як инсон мехоҳад ки дар сатҳи баландтарини қуллаҳо ва муваффақиятҳои худ бошад ва барои муайян намудани сатҳи баландтарини муваффақиятҳо мо бояд пеш аз ҳама рушди зеҳнӣ ва равонии худро муайян намуда бошем ва барои муайян намудани рушди зеҳнӣ ва равонии инсон пеш аз ҳама мо бояд ки санҷиши зеҳниро аз сар гузаронем. бинандаи азиз, саҳифаи навбатии барнома ки санҷиши зеҳнӣ ном дорад тамошо намоед ва дарёбед ки то кадом андоза зеҳни шумо қавӣ аст ва ё заиф. айни замон бахш омодаи пахш аст. тамошо мекунем. салом дӯстони азиз, имрӯз мо бо шумо тестеро анҷом медиҳем ки зиракӣ ва чусту чолокии шуморо нишон медиҳад. ман ба шумо якчанд расмро нишон медиҳам ва шумо бояд дар ин расмҳо ашёҳои якхела бударо ёбед. акнун биёед оғоз мекунем. ду тухми нақши якхела доштаро дар ин расм ёбед. با دقت به رسم دوم نگاه میکنیم. دو چوتکه دندانشویی به هم مانند بوده را از این تصویر یابید. میگذاریم به تصویر نوبتی. در این تصویر دو علامت یک خلا وجود دارد. آنها را یابید. با رسم نوبتی با دقت می‌نگریم و دو نقشی به هم مانند بوده را می‌یابیم. اکنون با رسم قوطی ها نگاه می‌کنیم و دو تایی به هم مانند بوده را می‌یابیم. با دقت به رسم نوبتی نگاه کنید و دو میوه یک خلا بوده را یابید. با رسم نوبتی نگاه میکنیم و دو کاکتوس یک خلا بوده را از این تصویر میابیم. میگذاریم بر رسم نوبتی و در این رسم دو جانوری به هم مانند بوده را میابیم. بر رسم آخران با دقت نگاه میکنیم و دو ابعکتی به هم مانند و زیادتی بوده را میابیم. بینندگان عزیز، در اینجا بخش نوبتی برنامه ما به آخر میرسد. بخش‌های دیگری برنامه ما ادامه دارند. با ما بودن را فراموش نسازید.
бинандагони азиз, ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар аст, ки шумо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва айни замон фурсати он расидааст, ки бахши ҳикояи рӯзро манзури шумо гардонем. Ва қабл аз пешниҳоди ин саҳифаи навбатии барнома, инҷо ман мехостам, ки барои шумо як ҳикояи хурдакакеро нақл карда бошам. биёед бо ҳам гӯш мекунем. рӯзе муаллим аз шогирдонаш имтиҳон мегирад ва барои оне ки бубинад сатҳи саводнокии шогирдонашро, гирди ҳамон мизҳое ки шогирдонаш нишаста имтиҳон меспоранд. Ва ба назди як шогирдаш меояд ва мегӯяд, ки ин масъалае ки ту айни замон иҷро карда истодаӣ, ин хато аст. Ва шогирдаш бисёр парешонхотир мешавад ва 2-3 маротибаи дигар он масъаларо ҳал мекунад. Ва имтиҳонҳоро ҳамин тавр меспоранд ва фардо ҷавобҳои имтиҳонҳо рӯи тахта мебарояд. Ва шогирд мебинад, ки холи аз ҳама баландтаринро дар иҷрои он масъала касб кардааст. Ва ба назди муаллимааш меояд ва мегӯяд, ки барои чӣ дар он вақт шумо дидед, ки ман масъаларо дуруст ҳал карда истода будам, вале ба ман гуфтед, ки ин масъала тарзи коркунияш аллакай хато аст. Ва ман он ҷо парешонхотир шудам. дар он ҷо устод механдад ва мегӯяд, ман дар он ҷо барои ту як санҷиш гузаронидам ва хостам, ки ту дубора ба он коре, ки айни замон анҷом дода истодаӣ, боварии зиёд ҳосил намоӣ. хуб бинандагони азиз, аз ҳикояи нақл намудаи Само бармеояд, ки ҳар як инсон новобаста аз шакли фаъолияташ бояд дар ҳама ҳолат боварии худро нигоҳ дошта тавонад. Масалан, шогирд гарчанде ки муаллима ба вай гуфт, ки тарзи ҳал намудани масъалаат хато аст, вале боварии худро аз даст надод ва тавонист, ки дар охир ҳамон балли баландтаринро ба даст орад. ва аз ин рӯ моро лозим меояд, ки новобаста аз ҳар як ҳолату ҳаракатҳое ки ба мо ба вуҷуд меояд, мо бояд боварии худро дар ҳама ҳолат нигоҳ дошта тавонем. бинандагони азиз, аз оғози барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар то ин ҷониб аллакай 7-8 сюжет манзури шумо гардонида шуда буд ва ин саҳифаҳое ки манзури шумо гардонидем доир ба мавзӯъҳои гуногун буд ва фикр мекунем, ки сари ҳар як масъала шумо низ ба умқи андеша фурӯ рафтед ва фикрҳои шумо то як андозае парешон шуданд ва барои болида гардонидани таби ҳар яки шумо ин ҷо як саҳнаи ҳаҷвиро манзуратон мегардонем. бо ҳам тамошо мекунем. بعد شدم بعد من به سوالهای معلم جواب دادم. نه در آنجا یگان همصنفای ما تیار هم نبودن. نه بابا در آنجا همه همصنفای ما مثل کلوخ بریم خب ایستاده بودن. نه فقط تو جواب میدونی. فقط من جواب دادم. قند دوامش بعد شد. بعد معلم به من گفت که قند تزن. نه بابا خی بعد شد. بعد دویم در سر شد. با دویم ساعت هم صنفای ما تیار نبودن. نه بابا در جانب زنی دوامش بعد معلمه مرا در پیش آنها تعریف کرد، یعنی گفت که قندت ازم بر پدر و مادرت رحمت. هر جانی باشه در جانم زنی. دوامش بعد چی شد؟ بعد 3 ساعت سر شد که با 3 ساعت هم دیرکتور با صنف ما در اومد. دیرکتور در اومد؟ خودش؟ نه بابا در اومده با ما گفت که 10 سوال میدیم، اگر کدام 10 سوال رو جواب داده توانا با کشورهای خارج روانه میکنم. من 10 سوال رو جواب دادم و همصنفایمون هیچ کس هاش تیار نبودن. آبروی باباش توی نبیره جانی باباش، شری نری باباش. انا اکنون بد شد. من در آنجا همه سوالای دیرکتور رو جواب دادم. آفرین باش. در جانم زنی. دیرکتور چی گفت؟ بعد دیرکتور گفت که تو میتوانی به مملکت‌های خارج روی، یعنی که اندونزیا و مالزیا
چین، روسیه. اینا دانستگیر سری بلندی باباش توی بد شد. بد چی بد؟ بد چشمم رو کو شدم و اصاب خستم. خیست؟ باز رو با کنجد. الان اونجا چشمت ناپوشیده خواب میکنی، فهمیدی؟ انا اکن با چشمی ناپوشیده انا مخل با سری خم در همون کنج میستی. فرانسه میری، چپ میری، راست میری، انا اونجا ایستاده میری. الا چی؟ پیفاگور میگوید که هر ابتدایی را انتهایی است. اینک آهسته آهسته وقتی به برنامه ما جدا گردیده به اتمام میرسد. با امید طلوع خورشید خوشبختی اندر سمای تاجیکستانی عزیز و خنده در لبان، اینچنین خوشبختی در قلب‌های هر یک شما بینندگان عزیز، تا صبح دیگر خیر.